ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. хеле ки ваъда карда будем, имрӯз мо дар бораи ҷузъиёти парвандаи чорум нисбати Бузургмеҳр Ёров, вакили шинохтаи тоҷик, маҳбуси сиёсии Тоҷикистон ба шумо маълумот пешниҳод мекунем. маълумотҳо ба мо ба воситаи ашхосе ки дар муассисаи ислоҳӣ кор ва фаъолият мекунанд расиданд ва ин маълумот бо дасти худи Бузургмеҳр Ёров нависта шудааст. ягон ҷои шубҳа оиди он ки мо ягон нуқтаи онро бофтаем умуман набояд ба вуҷуд ояд. дар ин маълумоте ки Бузургмеҳр Ёров ба мо ирсол кард сана ҳаст, номи шахсоне ки ба ин дасиса даст доранд оварда шуданд ва ҳамчунин як-ду маълумоти бештари дигар. дар ин видео ман мехостам ҷузъиёти ҳамин парвандаро мухтасар ба шумо гуфта гузарам. оиди амалҳои дигар, оиди дигар маълумотҳо дар оянда боз бо шумо суҳбат хоҳем кард. инак тибқи навиштаҷоте ки ба дасти мо расид, ҳодиса аллакай аз 9 ноябри соли гузашта шурӯъ мешавад. бузург менависад ки 9 ноябри 2022 сол тақрибан соатҳои 11 дар китобхонаи муассисаи ислоҳии 3/1 ё ин ки ҳамун турмаи нави шаҳри ваҳдат дар ба мутолиаи китоби Фаридуни Аттор ба номи Мусибатхона машғул будам ки ба наздаш муовини сардори муассиса подполковник Сафаров Манучеҳр бо сардори ОРО майор Ориф, ОРО ин оперативно-разыскной отдел, яъне шуъбаи фаврии ҷустуҷӯӣ, ӯ бопи ҳамонҷо ҳамон шуъбае ки бисёр ба шиканҷаву таҳқиру фишор нисбати маҳбусон фаъолияташ равона карда шудааст. ҳарчанде ки дар номаш шуъбаи тафтишотию ҷустуҷӯӣ ҳам бошад, маънои онро надорад ки онҳо ба касбияти худ фаъолият мекунанд. инак Сафаров Манучеҳр сардори ва ҷонишини сардори муассиса медарояд ва ҳамин майор Ориф даромада. Бузургмеҳр мегӯяд ки ман барои эҳтиром аз пешашон хестам. онҳо пурсон мешаванд ки чӣ китоб мехонӣ, ин чӣ китоб аст, аз куҷо гирифтӣ китобро. Бузургмеҳр ба онҳо нишон медиҳад муҳри ҳамин китобро, мегӯяд китоб аз китобхона аст. боз ашёҳое ки дар рӯи мизи Бузургмеҳр аст, онҳо нигоҳ мекунанд, мепурсанд ки ин чӣ рӯйхати нафарон ҳаст, ин фамилияҳои ки аст, чӣ аст. дар назди Бузургмеҳр як рӯйхат аст. Бузургмеҳр мегӯяд ки ман масъули зангҳои телефонӣ ҳастам дар ҳамин чиз дастаи 12 хонаи 5. барои ҳамин рӯйхат кардагӣ ҳастам ки кӣ кай соати чанд бояд суҳбати телефонӣ кунад бо хештаборонаш. бинед дӯстон, ин як баҳонаковӣ, як дасисабозӣ, ягон айби Бузургмеҳрро ёфтан аст. ба инаш даст мезананд, ба онаш даст мезананд ва оқибат баҳона меоянд ки вақте ки мо даромадем то аз ҷоят нахеста бо овози баланд доклад накардӣ ки маҳбус Ёров Бузургмеҳр, муҳлати ҷазо фалон, муҳлати озодӣ фалон рӯз, муҳлати адои ҷазо фалон сол. ин чунин гапро нагуфтӣ. Бузургмеҳр дар ҷавоб мегӯяд ки шарт ва зарурият набуд барои ин гапро гуфтан. инро набояд дар ҳар як лаҳзае ки мо шуморо мебинем ё ки шумо ба назди мо наздик мешавед, мо бояд ин гапро гӯем. ин дар ягон тартиботу низомномаи муассиса оварда шудагӣ нест. ин фақат як намуди ба гуфти Додаҷон Атоилоев худқонеъкунӣ, анонизми ин рӯҳии маънавии шумо кормандони муассисаҳои ба ном ислоҳӣ. аз худи СИЗО агар мо гап занем, инро ман аллакай аз таҷрибаи худам мегӯям, аз СИЗО ки аллакай мо ҳамин масъаларо бинем, ҳатман бояд одам ҳамон глазок агар камтар ҷунбад баъд хеста одам дод занад ки ман фалонӣ, мо фалонӣ, дар ҳуҷра фалон одам. ягон зарурият нест, фақат мақсад таҳқир ва хеле ки гуфтам як худқонеъкунӣ ки мо болотар аз ин маҳбусҳо ҳастем, мо ин ашхосро одам ҳисоб намекунем.
اینها باید در نزد ما غلطند، اینها در نزد ما باید پستایکی سمیر نبستند و یک همیشه در ترس باشند. ما پاچو همون حجرچه میده که همون یک تورمه هم باشد، گوریستان هم باشد، قبرستان هم باشد، ولی ما پاچو در همین گوریستان و قبرستان و حاجتخانه. برای همین هر کس باید به ما دخالت کرد و همین بهانه می شود بزرگمهر رو گرفته به کجای میبرند و کدام شعبه یا اینکه یگان حجره جریموی در آنجا از او طلب میکنند که اوید همین حادثه باید بیاناتی، چون که آنها مقصد داشتند که او رو به شیزو انتقاد کنند. بزرگمهر بیانات می نویسد، ولی بیاناتی نوشته بزرگمهر که در آن در مکتوبش نیز بزرگمهر قید میکند که من در بیاناتم تمامی جنایت های آنها را قید کردم و بیگناهی خودم را اثبات کردم. اما آنها این پالکونیک سفارف مانوچهر، سردار همین اورو، مایور اوریف مجبور میکنند، مجبور کردنی میشوند انیقش بزرگمهر که بیاناتش را دیگر کند، چون که این بیانات در پرونده همراه کرده میشود. این بیانات به سود میسال و به ایرسال کرده شود، در رفت تفتیشات از طرف خود سر ریاست اجرای جزای جنایتی ممکن پروکورور یا که ممکن خود منصورف یک نظارت کنند، بینند که به کدام اساس شما بزرگمهر یاروف رو به 16 و 15 روز انتقال دادید، حال که حادثه چنین است و چنین بوده است. بیاناتی نوشته بزرگمهر یارو با آنها معقول نمیشه. بر راه فشار زدن، تحقیر از مادر، از زن، از فرزند، از اپا و خواهر کوشش میکنند که بیاناتش رو دیگر کنند. در این مورد با سردار همین مؤسسه اصلاحی S3-1 ترسون بینیز میترد از بزرگ خواهش میکند. در اینجا خواهش نوشته شده است، من باوری ندارم که خواهش کرده تواند این اشخاص خواهش میکنند که بیاناتش رو دیگر کند. اقتباس از خود مکتوب بزرگمهر میخونم. گفتم پیش پای سفارف مانوچهر افتیدم که عذاب، شکنجه، تحقیر میکنید کنید، ولی مجبور نکنید که بیاناتم رو دیگر کنم. او مجبور شد. رو به قبله آوردم که او مجبور میکرد. رو به قبله آوردم که اگر بیاناتم رو دیگر کنم 5 فرزند و زنم بر من حرام. بعد آنها این کارهایشان رو بس کردند. 15 روز شیزو دادند. 15 روز شیزو میتن همچون اشدی ویران کننده ترتیبات نظام داخلی گفتن او را به سود میبرند. 23 نوامبر سال گذشته سود می شود. معین نیست که سود می آید به مؤسسه اصلاحی که بزرگمهر رو به سود شهری وحدت میبرند، ولی 23 نوامبر میبرند. بزرگمهر میگوید که طرز بردن با مانند آن بود که سگ رو کشاله کرده به سود میبرند. در سود او را همچون اشدی ویران کننده ترتیبات جمعیتی نشان داده. سودیه نیز دستگیری میکند. گفته های همین سرداران مؤسسه را به بزرگمهر 2 سال محبسی اضافه میکنند، یعنی که 2 سال محبسی در کلونی کریتی شهری دوشنبه. در مرافعه ادوکات تامین کرده شده بوده است، ولی ادوکات دولتی بوده است. عموما یگان عملی هم اجرا نکرده است، با پرونده هم شناسا نشده است، یگان یوری هم نرسونده است. کاری ادوکات، نشانه کاری ادوکات همین هست که تا حال بزرگمهر یاروف قرار سودی شهری وحدت رو نگرفته است که شکایت کند از چنین قرار. ببینید حقوق به حمایت دغلانه ویران کرده می شود. پسند کرده نمی شود که چنین حقوق انسان دارد. دغلانه ویران کرده می شود. شخصی که از خود منصور جان عمرов سردار ریاست اجرای جزای جنایتی، سرداری به واسطه همین تورسونوف و سفارف مانوچهر و مایور اوریف و دیگر 8-9 رحمتنامه گرفته است. در مدت سالهای 2021-2022 بزرگمهر می نویسد من 7-8 رحمتنامه گرفتم. چند ملاقات کوتاه مدت و دراز مدت
личняк гирифтам. Ман акун намедонам ин личняк чиаст, шояд ягон вохӯрии алоҳидаи дарозмуддати чанд рӯза бо оилааш бошад. ҳамаи ҳамин дар натиҷаи риоя кардани қонуну қоидаи низоми дохилӣ буд, ки ба бузургмеҳр чунин раҳматномаҳо доданд. 7-8 раҳматномаҳои Мансур Умаров, ки шахсан ӯ имзо мекард, дар назди Сафаров Манучер, майёр Ориф, Турсунов Турсунов бе, дар назди ҳамон судяи беноме, ки қарорашро ҳозир ҳам ё чоп накардааст, ё ки зарур намешуморад ба маҳкумшудаву судшаванда ирсол кунад, ягон роли ҳам намебозад. ҳоло ки бузургмеҳр мегӯяд ки раҳматнома бо гирифтани сурат, охирон раҳматнома 9 сентябр ман гирифтам барои нигоҳ доштани китобхона, намунавӣ будани чунин китобхона, барои фаъолиятҳои бузургмеҳр вобаста ба як ҷалб кардани маҳбусон ба донишомӯзӣ, ба китобхонӣ, дигару дигар. ҳамаи ин ягон ролро набозидааст. Фақат нахестан, доклад накардан дар назди Сафаров Манучер, майёр Ориф ё ин ки Турсунов бе, ин аллакай ашадӣ вайронкунандаи тартиботи низоми дохилӣ собита шуда бузургмеҳр ҷазо мегирад. дар бораи адолати судӣ мо гап намезанем, дар бораи судиҳои мустақили Тоҷикистон ҳам гап намезанем дӯстони гиромӣ, дар бораи ҳуқуқ ба ҳимоя, дар бораи чӣ тавр адвокатҳои мо парвандаҳои ҷиноятиро баррасӣ мекунанд, чӣ хел ҳимоя мекунанд зери моҳои худро, низ зарурияти гап задан нест. Мо метавонем бигӯем ки адвокатураи ҷиноятӣ дар Тоҷикистон нест. Адвокатура фақат мумкин дар бораи парвандаҳои ягон хусусӣ бошад, гражданӣ бошад, оилавӣ бошад, манзилӣ бошад вуҷуд дорад. Барои маҳбусони сиёсӣ, барои шахсоне ки парвандаҳои онҳо ягон алоқамандӣ ба категорияи ҷиноятҳои зидди давлат, ба ном зидди давлат, террористӣ, экстремистӣ, дигару дигар бошад, хусусӣ набошад дар ин ҷиноятҳо, ягон адвокат, ягон ташкилоти ҳуқуқии дарони Тоҷикистон ягон коре ҳам карда наметавонад. мо барои бузургмеҳри Ёров аз аввал, аз ҳамон 9 ноябр, аз аввалҳои ноябр мо дар расонавӣ кардем ки нисбати бузургмеҳри Ёров имконияти оғози парвандаи ҷиноятӣ вуҷуд дорад. таҳлилҳо нишон медоданд ки оғоз бояд шавад, чунки кормандони муассисаи ислоҳӣ рӯи рост ба бузургмеҳр гуфтанд. масалан худи ҳамин Сафаров Манучер чанд маротиба ба худи бузургмеҳр гуфтааст. мо ин маълумотро аз дигарон маҳбусону шахсоне ки дар ин муассиса кор мекунанд фаҳмидем. гуфтааст ки мақсади мо шинондани ту бузургмеҳр ҳаст, бояд муҳлати ту дарозтар шавад, то ҳаргиз аз ин ҷо зинда намебароӣ. инак давом медиҳем ба хронологияи ҳамин парванда. чӣ хеле ки гуфтем, 9 ноябр бузургмеҳрро шизо мекунанд, 15 рӯз медиҳанд, 21 ноябри 22 сол ба суд мебаранд ва суд 2 соли дигар дар колонияи Крити шаҳри Душанбе ҷазои бузургмеҳрро таҳмил мекунанд, ба он ҷо равона мекунанд. чӣ хеле ки гуфтем, то ҳозир қарор ба дасти бузургмеҳр нарасидааст. муроҷиатҳои бузургмеҳр ба сардорони муассиса, ба муфаттиш оиди мусоидат кардани гирифтани ҳамин қарор ягон натиҷа намедиҳанд. на муфаттиш манфиатдор аст, на сардорони муассиса манфиатдор ҳастанд, на ягон каси дигар. адвокате ки бузургмеҳри Ёров айни ҳол дорад, мо дар бораи ӯ боз як барнома, дар бораи ӯ, дар бораи адвокатура кӯтоҳтар боз як барномаи майдаи дигар мекунем, дар бораи роли ӯ дар ин парванда, дар бораи худи ӯ, кӣ ҳаст, кӣ нест, маълумотҳо дар бораи ӯ. ҳамзамон метавонем кӯшиш кунем ба тамос бароем бо он шахс дар ҳамин эфирамон. боварӣ нест ки ӯ ба тамос барояд, чунки бо хештабор ҳам аллакай аз аввали ба гуфти ҳамон давраи
اتفاق شروع از اول ماوسی من در تماسی کامل نیست، با قریبی با او چند مرتبه زنگ زدن و میگه که من با تاکسی رونی مشغول هستم، حالا وقت ندارم، حالا در قشلاق هستم، موضوع چیز هستم. یگون معلومات ما از ادوکات گرفته نتوانستیم. خیلی ادوکاتی دولتی است. مراجعت چندین مرتبه کردیم با تشکیلات های به نام حقوقی تاجیکستان که با تأمین ادوکات حقوق شناس با محتاجان یک علاقمندی دارن، با محتاجان ادوکات تأمین میکنند به پول. ما گفتیم با پول هم روزی هستیم، ولی یگان ادوکات جرأتی حمایت کردن بزرگمهر یوروف ندارد. درباره این قضیه، درباره برای چی چنین حالت ها رخ میدهد ما بعدتر خواهیم گذشت. اینک 21 قرار سود میبراید و 23 نوامبر سال گذشته بزرگمهر را بکرد کرد در خنکی شب، خنکی زمستان بکرد کرد و به عینک با کریتی انتقال میدهد که کارمندان کالونی کریتی شهر دوشنبه حیران میشوند که زمین سیزن است، برای چی شما این آدم را به لباس گرم آوردید، عینک داشته است، برای چی به عینک آوردید؟ آدمی که یک بیناییش کم است، این یک تحقیر، این یک شکنجه است. وقتی که شما به عینک رو میارید، یک باور کنید مناسبت کارمندان مقامات را نشان میدهد به نسبت زندانیان، نسبت مخصوصا زندانیان سیاسی. 13 ینوری 2023 سال به نزد بزرگمهر پروکورور می آید. کدام پروکورور نوشته شده نیست. من فکر میکنم که پروکوروری که وابسته به پرونده بزرگمهر یوروف از نظارت از بالای فعالیت مفتش میکند اوید این پرونده و میگوید که نسبت تو علاقه پرونده آغاز کرده شده از نوامبر تا 13 ینوار با او خبر میرسد که نسبتش پرونده آغاز کرده شده است و در رفت صحبت از سببی که بزرگمهر را باز کمی میشناخته است و شناسایی داشته است از دهانش میبرد که دو سبب هست. یکی از سبب این قصاصی کارمندان وزارت کارمندان ریاست تفتیشاتی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان است، چون که سال 2016 وقتی که ما عائله ما بزرگمهر عملهای جنایتکارانه یکی از مفتشان پرونده بزرگمهر یوروف حکیموف مظفر را فاش کردیم و مجبور کردیم که مقامات حکیموف مظفر را زندانی کند، نسبتش پرونده آغاز کند. در همان حالت در دیلی همون همکاران و همکسبان هم مسلکان که همین حکیموف مظفر مفتش یک کینه و عداوت وجود داشته است و چندین مرتبه هم گفتن که ما قصاص حکیموف مظفر رو میگیریم، چون که شما حیات حکیموف مظفر رو ویران کردین، کریر او رو سوزوندید. گویا که ما جنایتکار رو فاش کردیم، آدمی که طلب پاره کرد حتی هم پاره هم گرفت فاش کردیم، این حیات آن رو ویران کردن است. ببینید خیلی یک مانندی یا اینکه چی میگن انالوگیا با برآمد پیشوایشان دیده می شود که پیشوا در یک مجلس با همون تاموژنیک ترمینال دوشنبه سردار ترمینال دوشنبه یک میگه که کریر تا ویران نمیکنیم، همون معنوقتی میگه کریر تا ویران نمیکنیم، جوان هستی دوام دادن گیر کنه، جنایت رو دوام دادن گیر. یعنی که کسی که در مقامات کار میکند با حکومت خدمت میکند جنایت هم صادر کرد اگر نسبتی وید نباید یگان عمل صادق شود، یعنی نباید او به جوابگری کشیده شود، چون که کریرش ویران میشود، حیاتش میسوزد. کریر بزرگمهر ویران میشده است، یعنی که حیاتی وی میسوخته است. 28 تا 29 سال حیات جوانیش را در ترمه پس سر میکرده است. این یگان رول رو نمیبازیده است. در خانه که بزرگمهر رو به کردکه در زمستان از یک جا به یک جای دیگر انتقال میدهند، چند روز به کردکه و به لباس است، این یگان رول رو نمیبازد. آدمی که عینک طلب دارد باید با عینک گردد، خود رو ناراحتش نکند، این یگان رول رو نمیبازد. آدم حقوق به حمایت دارد، حمایت نمیتیند. آدم رو حکم میتیند، یک حکمش میکنند 2 سال، ولی قرار رو نمیتیند که شکایت کند، حقوق به شکایت رو از او میگیرند، این یگان رول رو نمیبازد. چون که
маҳбуси сиёсӣ аст, чунки ҷуръат кард дар бораи адолат гуфт, ҷуръат кард танқид кард, ҷуръат кард як далел ё ин ки як сухани дигаре гуфт ки ба мақомоту ба ҳукуматдорон маъқул нашуд. вале ҳакимов Музаффар сабабе шудааст ки қасос гирифтани аз Бузургмеҳр ино зарур шуморидан, нисбаташон парванда кардан. дуюмаш он будааст ки прокурор мегӯяд ки Ҷамшед яъне ки ман бародараш дар интернету шабакаҳо бисёр гап мезанад ба сабаби оғози парвандаи ҷиноятӣ аст. ман фикр намекунам ки ман бисёр гап мезанам, худам бисёр ҳама гап намезанам дар интернет, вале ин як бори дигар нишон медиҳад ки парванда бофтаву аз ҳаво кашида шудааст. ин суханро прокурор 13 январи 23 сол ба Бузургмеҳр мегӯяд. 6 феврали 23 сол суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба Бузургмеҳр санксия ҳабсро медиҳад. ба ӯро баъд аз укритӣ ба СИЗО интиқол медиҳанд. ҳар як шахсе ки нисбаташ парванда оғоз карда мешавад, ҳатман бояд чораи пешгирӣ татбиқ карда шавад, интихоб карда шавад. суди ноҳияи Сино ҳабсро зарур мешуморад, албатта ки одаме ки аллакай зиндонӣ аст вайро ҳабс мекунанд. Бузургмеҳр дар рафти мурофиаи судӣ 6 феврали 23 сол ба ин судя оиди ҷиноятҳое ки Сафаров Манучер, ҳамон сардори орои муассисаи ислоҳии С-Сегробияк Ориф ва Давлатов Аҳлиддин корманди ҳамонҷо гуфта мегузарад ки онҳо дар чанд ҷиноятҳо даст заданд. дар ин ҷо мехоҳам диққати кормандони сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ ё ин ки Кумитаи давлати амнияти миллӣ як бештар шавад таваҷҷӯҳашон. Бузургмеҳр дар бораи ин се нафар мегӯяд ки онҳо ҷиноятҳое мекунанд ки моддаҳои 314, 316, 319, 250, 324, 347ро дар бар гирифтааст. мисол дар дафтарҳои навиштаи Ҳасанов Ҳасанро ба зани маҳбус Раҷабалиев Имом ки бо моддаи 401 зиндонӣ ҳаст баровардан бар эвази пул. мисол ҳамин корро Сафаров Манучер, Ориф ва Давлатов Аҳлиддин бениҳоят бисёр мекарданд. дар ҳаракатҳои коррупсионӣ вобаста ба ҳамон фаъолиятҳои касбиашон дар ҳамин муассисаи ислоҳӣ сахт алоқамандӣ доранд. коррупсионерҳои рақами якум баъд аз ба фикрам ҳамон чӣ буд фамилияш, сардорашон Турсунов Бе ҳаст, чунки бе огоҳии сардорашон ин се нафар ягон хеле ҷиноятҳоро карда наметавонанд. чхеле ки гуфтем, айни ҳол Бузургмеҳр Ёров дар СИЗО дар шаҳри Душанбе нигоҳ дошта мешавад. нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 бандҳои АБ маънои онро дорад ки қаллобӣ дар ҳолати рецидив ба миқдори махсусан калон гӯё содир карда бошад, парванда оғоз карда. парванда дар натиҷаи дар асоси аризаи Ҳасанов Ҳасан, яке аз маҳбусоне ки ҳамроҳи Бузургмеҳр Ёров дар зиндони Баҳдад нигоҳ дошта мешуд, оғоз карда шудааст. Ҳасанов Ҳасан вақте ки Бузургмеҳр Ёровро аввали моҳи июн ба ШИЗО интиқол медиҳанд, бо мо ба алоқа баромада буд ва гуфта буд ки баъди ШИЗО интиқол додани Бузургмеҳр нисбаташ парванда оғоз кардани ҳастанд. тамоми маҳбусоне ки бо Бузургмеҳр ягон наздикӣ, ягон шиносоӣ, ақлан ҳатто ки гап мезаданд, дар китобхонааш бо ӯ рафту омад мекарданд, зери истинтоқи вазбин, зери шиканҷаву фишору таҳқир қарор гирифтанд, то ин ки ягон нуқтае пайдо карда шавад, то ин ки нисбаташ ягон парванда кунанд. дар аввал як бор занг зада гуфт ки маро низ гуфтанд, ман ҳеҷ чиз нагуфтам. баъди чанд лаҳза занг зад ки ман маҷбур шудам ки ҳамин ариза нависам, маро бубахшед. гуфта Ҳасанов Ҳасан ариза нависааст.
حسنов Ҳасан кист ва барои чӣ алоқамандӣ дорад ба Бузургмеҳр Ёров? Шумо метавонед дар сайти расмии бунёди Бузургмеҳр бо аризаҳои ӯ шинос шавед. Мас аризаҳои ӯро Бузургмеҳр Ёров таҳрир мекард, ёрии ҳуқуқӣ ба ӯ мерасонд ки чӣ хел навиштан дар кор, чӣ хел ҳимоя кардан дар кор худро, ба саволҳои ҳуқуқии Ҳасанов Ҳасан ҷавоб медод. ва Ҳасанов Ҳасан дар натиҷаи фишору таҳдиду намедонам ба кадом наздикаш боз таҳдид мекунад, маҷбур мешавад ариза менависад ки гӯё Бузургмеҳр Ёров дар зиндон аз Ҳасанов Ҳасан барои фиреб ба маблағи 42500 сомонӣ тасарруф намудааст. албатта ки аз худи дасти Ҳасанов Ҳасан не, ба воситаи кадом наздикон дар берун. дар ин қазия боз зани Ҳасанов Ҳасан ҳамин ашхоси ношукрбандае ки оилаи мо чандин маротиба ба онҳо ёрдам расондааст, даст дорад. ӯ низ гӯё маблағҳоро ба дасти наздикони мо додааст, маблағҳои муайян, вале дар ин ҷо зарурияти пайдо кардани ҳамин далилҳо ҳаст. Бузургмеҳр 1000 маротиба ба адвокат муроҷиат кардааст ки фалон ҳуҷҷатҳоро кобед, фалон ҳуҷҷатҳоро дастрас кунед. Адвокат ягон амалро иҷро накардааст. адвокат ҳамин вазифаро ба наздикони мо ки дар Душанбе ҳастанд мепартояд ки шумо равед дархост кунед, дархости адвокатӣ кунед, шумо шаҳрвандаи оддӣ ҳамон маълумотнома справкаро аз банк гиред ки ба ҳисоби шумо оё маблағ фалон рӯз гузаштааст ё ки нест. Ман намекунам, ман ё савол надорам, ман таксирон ҳастам, гуфтирусо случайно адвокат шудам. ин ки агар ман ин корро кунам, нисбати ман парванда оғоз карда мешавад. Ман метарсам. Ман аъзои иттифоқи адвокатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. инак ариза дар асоси аризаи Ҳасанов Ҳасан оиди ба даст овардани 42500 сомонӣ оғоз карда шудааст. кай доданд, дар куҷо доданд, ба кӣ доданд, ягон кас муайян карда наметавонад. ҳатто Бузургмеҳр менависад ки дар тафтишот иборае ҳаст, ба шахси X дода шуданд. вақте ки Бузургмеҳр мепурсад ки охай майлаш, инҷо навистед шумо ки ба апаам додед, ба хоҳарам додед, ба завҷам гӯё доданд ҳамин қадар пул, ҳаминро исбот кунед. вале ин X-аш кист? ва гуфтанд ки ина баъд мефаҳмед, ин X аст, ин одами боваринок. ки ҳаст ин X? ягон кас намедонад ин X-аш кист ва барои чӣ ба Бузургмеҳр ин қадар маблағро додааст. барои ки ҳамаи ҳамин дуруғ, ҳамин бофтаҳо фош нашаванд, барои ки фош нашаванд ки ин парванда аз ҳаво, аз ҳеҷ чиз бофта шудааст, раёсати тафтишотӣ, сардори раёсати тафтишотии Вазорати корҳои дохилӣ 8 феврали 23 сол қарор мебарорад ки бароси тафтишоти парвандаи Бузургмеҳр Ёров зери муҳри махфӣ бояд гузарад. аз тамоми иштирокчиёни парванда забонқад гирифта мешавад ки шумо дар бораи ҷузъиёти парванда бинед, дар бораи ҷузъиёти парванда ба касе сухан намекунед ва маълумот ҳам намедиҳед. вале муфаттиш чунон ба гумроҳ дароварданӣ, фиребкунӣ, суистифода аз ваколатҳои худ, суистифода аз мансаб даст мезанад ва мегӯяд ки шумо на фақат дар бораи ҷузъиёти парванда гап намезанед, шумо гап намезанед ки нисбати Бузургмеҳр парванда оғоз шудааст, шумо гап намезанед ки шумо адвокати Бузургмеҳр ҳастед, шумо намегӯед ки шумо мисол хоҳараш, оилааш, модари Бузургмеҳр шуморо мо даъват кардем барои бозпурсӣ. шумо ҳатто дар бораи ҳамин ки нисбати наздики шумо парванда ҳаст ҳуқуқи фикр кардан ҳам надоред. чунки шояд фикр кунед, касе пурсад ки чӣ фикр мекунед, аз даҳонатон ҳамин наборад ки ҳуқуқи фикр дорам ки чӣ мешавад ҳоли Бузургмеҳр нисбаташ парванда оғоз кардааст. шумо ҳуқуқ дар бораи ҳатто фикр кардане ки нисбати наздики шумо парванда шудааст надоред. бинед, системаи адлия, системаи адолат, тафтишоти тоҷик ба ҳамин дараҷа паст шудааст ки ҳамин касбияти худро нишон медиҳад. мо бесавод ҳастем мегӯям, вақте ки ҳар як парвандаро бинед, парванда ба ҷурми қаллобӣ аст. қаллобро шумо чӣ парвандаашро мегиреду махфӣ мекунед? ҷояш махфӣ аст. ё ин қаллоб нест,
ё шумо бесавод ҳастед ки наметавонед як парвандаро исбот кунед, далел ҷамъ оваред. бале қонун мегӯяд ки дахолат кардан ба рафти тафтишот ҷиноят аст, ғайриқонунӣ аст, ин асту он аст. вале ман хеле ки дирӯз дар постам дар фейсбуку дар саҳифаи расмии бунёди бузургмеҳр навистам, эътироф намекунем. мо ҳуқуқ дорем ҳамчун шаҳрванд, эътироф накунем ҳамон нуқтаҳои қонунҳое ки ҳукумате баровардааст ки қонунҳоро риоя намекунад. барои чӣ? қонун фақат барои мо будаасту барои шумо набудааст. мо медонем ки дахолат кардан, фош кардани номи шахсоне ки дар парвандаҳо ҳастанд, додани телефонҳои онҳо ба журналистону дигару дигар, занг задан ба онҳо, пурсидан ба онҳо, фишор овардан ба онҳо то ин ки баёноти дурусту аниқро диҳанд, тӯҳматашонро бас кунанд, ин ғайриқонунӣ аст. ғайриқонунӣ ҳамон лаҳзае мешавад ки тафтишот аз рӯи қонун, аз рӯи адолат бошад. агар давлат демократӣ бошад. дар давлати ғайридемократӣ, дар давлате ки назорат аз болои раёсати тафтишотӣ нест, назорат аз болои муфаттишон нест, прокурор чӣ хоҳад мекунад, суд аз тарс ягон чиз тағйир дода наметавонад. наметавонад ба муфаттишону прокурор гӯяд ки далел пешниҳод кунед, баъд ман санксия мечам. аз тарс наметавонад. адвокат умуман гап намезанем. мо метавонем дар бораи адвокатиро фаромӯш кунем. вуҷуд надорад. умуман нест. таксирон, крановщик, булдозерист адвокат шудааст. як вақте дар ҷои хондааст, тамом адвокат шудааст. вақте ки ин унсурҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ кор намекунанд, мо 100% ҳуқуқ дорем ки дахолат ба чунин тафтишот кунем. ин тафтишот дар нохунак аст, ин тафтишот нест, ин гоҳсудӣ аст. барои чӣ тафтишот онро махфӣ кардааст? чӣ далел дорад? ягон далел надорад. ин аст дӯстони гиромӣ шарҳи парванда ки нисбати бузургмеҳри Ёров раёсати тафтишотӣ оғоз карданд бо дастгирӣ, бо ҳамкории сардорони муассисаи ислоҳия S3/1 ки хеле ки гуфтем бузургмеҳри Ёровро ҳамчун як ашадӣ вайронкунандаи тартиботи дохилии муассиса эътироф карда ба ӯ ҷазо ба намуди 2 сол дар колонияи Крити шаҳри Душанбе ва баъдтар боз маълумот ҳам расид ба мо ки ҳукумат ният дорад ки аз 5 то 7 сол ба бузургмеҳри Ёров дода ӯро аз Крити шаҳри Душанбе ба Крити шаҳри Қурғунтепа интиқол кунад ки шароити нигоҳдорӣ дар он ҷо бениҳоятам вайрон аст. бузургмеҳри Ёров набояд ба ягон кас суҳбат кунад, набояд ягон маълумот аз дарун ба оиди парвандаи ӯ пайдо шавад, ҳамин хел фаромӯш шавад, равад. вале чӣ хеле ки дар аввал гуфтам, ташаккури зиёд ба он шахсоне ки номаро ба мо расонданд. ҳаст дар мақомотҳои қудратии Тоҷикистон шахсоне ки дилашон ба адолат месӯзад, дилашон ба шахсоне ки бегуноҳ дар паси панҷара карда шуданд, дилашон ба онҳо месӯзанд. чунин ашхос ҳаст. инак дӯстони гиромӣ, ин ҳамон ҷузъиёти парвандае буд ки ман ба шумо гуфта гузаштам. оиди дигар факту далелҳо баъдтар суҳбат хоҳем кард ва чӣ хеле ки дар ҳамон постамон дирӯз гуфтем, ҳатман бояд ки мо касе ки тарафдори бузургмеҳр аст, касе ки тарафдори бузургмеҳр ҳам набошад, тарафдори адолати судӣ ҳаст, бояд кӯшиш кунем ки ҳамин қазия ба гӯши худи сардори раёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Мансурҷон Умаров расонад. чунки бинед дар ин қазия дида мешавад ки 7, 8 ҳатто 100 табрикномаи додаи Мансурҷон Умаров ки якташ ҳатто 9 сентябри ҳамон соли гузашта дода шудааст, дар назди кормандони худашон ягон рол намебозад. яъне ки гап не фақат дар бораи табрикнома меравад, дар бораи обрӯи худи ҳамин инсон меравад ки ҳамин шахс ягон тасаввурот надорад дар бораи зиндониён, чунки аз кумитаи давлати амнияти миллӣ омадааст. ин вазорати аввал вазорати корҳои дохилӣ буд, муассисаҳо
ана айни ҳол вазорати адлия ба гузашта ҳастанд, муассисаҳои ислоҳӣ. мо аз дигар табақа ҳастем, ино фикр мекунам. Мансур ҷон Умаров аз дигар табақа ҳаст, ягон чиз тасаввур надорад ва ягон ролу қадрам надорад ин мактубу ифтихорномаҳо дигараш. Ба гӯши ӯ расонем, ба гӯши ба номи прокурори дирӯз хондам як касе дар интернет пайк дар ҳамон саҳифаи пайк ким чиз навишта шудааст ки боз ҳам инсондӯстӣ кард, ҳамин прокурори генералӣ инсон таъриф кардан. Ку бинем ҳамин боз ҳам инсондӯстӣ метавониста карда бошад ҳамин Раҳмон Юсуф. Кани ҷилави прокурорҳоро, ҷилави муфаттишоне ки парвандаҳо аз ҳаво мебофанд фақат аз рӯи ғарази шахсиашон ки гӯё як дӯсташонро Бузургмеҳр Ёров ҷинояташонро фош карда ӯро аз мақомот ронданд. барои ҳамин шуна нисбати Бузургмеҳр Ёров парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд. Кани онҳо чӣ кор карда метавонанд? оё мекунанд ё ки не? қонун азиз аст дар назди онҳо ё ин ки худнамоишӣ дар назди система, дар назди режим ки мо сагони бовафои шумо ҳастем. касе ки шуморо танқид кард ӯ бояд маҳбасӣ шавад. мо бояд дӯстон роҳҳои наҷот додани Бузургмеҳр Ёровро, дигар маҳбусони сиёсии моро дар ҳамин қазия бинем. маҳз ҳозир вазъият чунин ҳаст ки ба Бузургмеҳр Ёров боз муҳлати зиёдтар таҳдид мекунад, интиқол ба як турмаи бениҳоят Гуантанамои Тоҷикистон таҳдид мекунад. ва чӣ қадр ки Бузургмеҳр дар мактубаш менависад имконияти дигар нашунидани манро вуҷуд дорад. дӯстони гиромӣ, ин буд он чизе ки ман ба шумо гуфтанӣ будам. ташаккури зиёд барои диққататон. шарҳу комментарияҳои шуморо интизор ҳастем дар ҷустуҷӯ кардани роҳҳои ҳимояи Бузургмеҳр Ёров.